Салом, дӯстони азиз, боз як дастафки нави мо. Дӯстони азиз, шумо метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. 98 858 39 39 метавонед ба ҳамин рақамҳо ба мо ба тамос баромада дархости худро кунед. Хайр, рафтем, видеоро то охир тамошо кунед. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти ту шодии ту муборак шавад. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти ту шодии ту муборак шавад. Худо диҳад бароят умри дарозе, Худо диҳад бароят умри дарозе. Якҷоя гӯем ҳама муборак шавад, якҷоя гӯем ҳама муборак шавад. Муборак шавад, муборак шавад, рӯзи таваллуди ту муборак шавад. Муборак шавад, муборак шавад, рӯзи таваллуди ту муборак шавад. Алейкум, модари меҳрубон, шумо назме, дурустме? Ҷашни зодрӯзӣ муборак шавад. Илоҳӣ садсолаҳо умр бинед, ҳеҷ вақт рӯзи камиро набинед. Ҳамин дар дил чор рӯзе ки мепарваред, модари меҳрубон, ҳамаш ҷомаи амалӣ пӯшад. Ин табрикот аз номи фарзандон, аз номи ҳамаи хешу таборҳо шумои табрик мекунем. Боз як бори дигар илоҳӣ садсолаҳо умр бинед. Ва инчунин ин ширинӣ барои шумо аст, мисли ҳамин ширинӣ ҳама вақт ширин бошед. Марҳамат, кани модар? Ва инчунин ин гули тару тоза ҳам барои шумо аст, мисли ҳамин гул ҳама вақт гулгул шукуфон. Ама ками гула шумо гирон якта холаам ба табрик карда туҳфа кунед. Кай гул туҳфа кардаги будӣ? Ама ки кай холаам ба гул туҳфа кардаги будӣ? Анча, кунона имрӯз. Эй, хушкашам гирид, хушкашам, хушкашам гирид. Те хушкаша не ино. Ама кам ба те? Холаам ба ме? Майли. Кани? Ин хушка. Кани?